Салом мухлисони футбол. Шумо ин кудаки хурдакак бо номи Матео Мессиро пазмон шудед? Шояд шумо пурсед ки ӯ боз чӣ кор кард? Дар сар дигар савол намеояд вақте ӯро мебинед. бовар мекунед ё не, мо ба шумо навареро нишон медиҳем ки шуморо ба ваҷ меорад. ин корро касе аз Матео интизор набуд. айни замон дар топ чемпионатҳои аврупои истироҳат эълон шуда футболбозон ба тими миллияшон пайвастанд. чемпионати лигаи миллатҳо дар аврупо ҷараён дорад ва шумо метавонед дар баробари тамошои бозиҳо ҳамчунин аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро бештар созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз ҳама бояд Матеоро табрик кунем ки чанд рӯз пеш 11 сентябр 7 сола шуд. барои табрик каштан лайкро зер кардан кофӣ аст. хайр, акнун ба наворе ки ваъда додем бармегардем. ба аксҳои охире ки Антонелла дар саҳифаи инстаграмаш аз зодрӯзи фарзандаш мондааст агар нигоҳ кунем, навиштааст ки чӣ тавр ҳама чиз бо завқ оро дода шудааст. ба ростӣ гапҳои зебо. Антонелла, мо медонем ту бисёр ташкилотчии хубе ҳастӣ ва чӣ тавр фарзандонатро тарбия медиҳӣ. аҷибаш ҳамин ки худи Месси дар саҳифааш писарашро табрик накардааст. барои мазоқҳои бачаи хурдиаш бошад? Не, албатта. модари Матео бошад ин аксро гузошта табрикашро низ ҷой додааст. Матео, имрӯз зодрӯзи ту аст. бисёрам хушҳолем. ту ҳамеша бо буданат моро хушбахт мегардонӣ. зодрӯзат муборак, дӯструякам. ҳамчунин ин кудаки хурдсолро дигар намояндаҳои футболӣ табрик карданд. ҳамагон дар комментарияи зери пости Антонелла суханҳои зебояшонро навиштанд. масалан, Ванда Нара, ҳамсари Мари Карти, Камила Галанти, ҳамсари Паредес, Даниэла Семан, ҳамсари Фабрегас, Анхел Ди Мария, Пилар Рубио, ҳамсари Серхио Рамос ва София Балди, ҳамсари Суарес. ҳамзамон табрикоти Луис Суарес бештар мақбули дигарон шуд. зудрӯзат муборак, дӯсти бузурги ман. умедворам рӯзатро хело зебо гузарондӣ. бояд қайд кунем ки Луис ва Матео то ҳол дӯстони хуб ҳастанд. ана ин бошад навор аз худи ҷашн мебошад, торти калон ва атмосфераи идона. ҳама чиз он ҷо зебо ба назар мерасад, вале боз гапу чапи нагуфтаву ҷолибро расонаҳои аргентинӣ нашр карданд. баъзе газетаҳои машҳур бошанд дар ин бобат хабар ҳам навиштанд. бори аввал Матео Месси хостааст ки бо идеяи модараш падарашро бо ҷашн гирифтани зодрӯзаш дар фазои аргентинӣ хушҳол кунад. либоси тими миллии Аргентина бо рақами 10, нишони Аргентина ва рангҳои кабуду сафеди зебояш. он ҷо танҳо Антонелла ва Месси чӣ хеле ки ин чизро риоя накарданд. зану шавҳар бо либосҳои муқаррарӣ дар маросим иштирок карданд. маълум шуд ки ин як паёми хуби Матео ва модараш барои Месси будааст. сабабаш рӯҳияи хуб додан баҳри иштирок дар ҷоми ҷаҳон ки имсол баргузор мешавад. ҳатто болои торти онрӯза нишони тими миллии Аргентина ҷойгир карда шуда буд. албатта бар ивази ин кораш Матео ҷоми ҷаҳони деринтизорро мунтазир хоҳад шуд. ҳамагон бовар доранд ки ин орзуи на танҳо Месси, балки писараш ҳам мебошад. ин ҳама амалкарди зебо ғайриоддӣ аз ҷониби ин кудаки хурдсол буд ки ҳамаро дар ҳайрат гузошт. мо албатта мехоҳем орзуи Матео амалӣ шавад ва Лео Месси дар ҷоми ҷаҳон муваффақ шавад. беҳтарин бозингари сайёра сазовори ин ҷом аст. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то бозидид дӯстон. хайр.